ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки через имо васап ба мо равон кардан барои реклама кардан аз душанбе аз дигар ҷо ҳам ҳастай. видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментира нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира кора мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. Агар шумо ҳам хел хонаи фурӯшӣ доред ёки замин, квартира ёки мошини фурӯшӣ мехоҳед реклама кунед, дар номари имо ватсап рӯй кунед ба дӯни азиз. мо дар видеои оянда қабул карда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 157 сомонӣ. баъдорини азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имотон падилиса кунед, ҳамин силкаша пауза карда дар имотон падилиса кунед. хеле миннатдор мешудем. чӣ хонае ки дар дар комментар нависед, мо албатта пешкаштон мекунем бошад. наворро сар мекунем то охираш тамошо кунед. квартира ва заминҳои арзон бисёри бадай марҳамат рафтем. якам квартираи фурӯшӣ. якам квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар пойтахт, дар шаҳри душанбе, дар садбарг қарор дорад, дар ҷои нағза пеши ҳамин чораҳада қарор дорад. сераҳада духонака квартира ҳастай. дар ҳафтум ошона қарор дорад. 60 квадрати метр метавонед ки 3 комнатам кунед ба дили хитон. об светш ҳастай, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидавия хона, ремонти замонавӣ кардагия дар дуни хона, яъне ки ҳамаи шароитои зиндагиро кардагия, кондитсионер, телевизор, стиральная машина, мебел ҳамаш қоидавия дӯстони азиз бо сифати баланкати маҳсулоти сифати баланкати ремонт кардагия фурӯхта мешавад бо нархи $55,000 дӯстони азиз. бо савдои хубам мешавад, бо арзонам мекунем гуфтага срочнае. рақамошон дар рӯи экрани шумо имо ватсапам дорад, кадом метавонед харидор бошед, метавонед дигар маълумотша гиред. ҷош ҷои нағза марҳамат дӯстон занг занеша. агар шумо ҳам хел хона дошта бошед, квартира, замин ёки мошин ягон чиз дигар хоҳед реклама кардан, дар номари имо ватсап рӯй кунед ба дӯни азиз. мо дар видеои оянда навхел реклама мекунем. то охираш тамошо кунед. замин ва хонаҳои арзонам дар ахир ҳастанд. мегзарем ба эълони дуюм. дӯстони азиз, якта эълон дорем. ҷои кор ҳастай барои бачаҳое ки ҷои кор кӯфтесиянд, ҷои кори срочна, кадоме ки кор дар кор бошад дар Московский област, город Пушкина, метро, ведерехи навхи маълумот, кадоме дар ки ҷои кори доимӣ дар кор, ҷои кори пастияни ҳастай дӯстони азиз. кори дарунияй фақат, яъне ки оли кӯш дар як моҳ 42000 сомона, дар як моҳ яъне ки 15 аввал нимиша мегирем, бо 15 ахирда бо мисол метиянтона ҳамин хел як моҳда ду бор ҳамин хел олик мегирем тақсим карда срочна гуфтагай. кор вазбӣ нест, фақат дар даруна фақат коробка пресс мекунем гуфтагай. коробка пресс карданай 12 соат, як рӯза 12 соат кор мекунем аз соати 9 то 9 бегаҳа. кадоме ки агар ҳам хел ҷой дар кор боша гуфтагай, дар нами рақамо маълумотша метавонед дӯстони азиз гирен, яъне ки беҳуҷҷатам мешавад ки дар инҷа кор кунанд ёки ҳуҷҷатона худшон туғрӣ кунанд. срочна гуфтагай, кадоме метавонед агар ҳамин хел ҷои кор дар кор бошад, на рақамо яка дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем бародарон ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшии навбати мо дӯстони азиз инам дар шаҳри душанбе қарор дорад, дар райони сино, дар пеши управлениyaи гаи қарор дорад. сехонака квартира ҳастай. дар дуюм ошона қарор дорад. 53 квадрати метр, доми 4 этажа дӯстони азиз. об свет, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом ҳастай. балкон дорад бо трезорша хали решоткаи оҳанӣ гирифтагия. дар даруни хона оби гармаш пастера, балкон ҳастай, кухни, гарнитур, кондитсионер, диван, ҳамин хел чо кресла, яъне ки ҳамаи чо дорад. агар нарх навото туғрида ҳамаи мчора қатишон метиян ремонт дорад беҳтаринай. хай дигар маълумотша мегирем дӯстони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи $53000. кадоми харидори аниқа гуфтан нали ҷисм дошта бошад бо арзонам мекунанд. рақамошон дар поёни видео дӯстони азиз ва ватсапам дорад. дигар маълумотша дар қарибиш мағоза, мактаб, масҷид ҳама чи ҳастай. ҷош ҷои нағза, стиральная машина ҳамаша дорад гуфтагай. беҳуда занг назанед гуфтагай хоҳиш кардагиян. марҳамат дӯстони азиз, кадом метавонед агар ҳамин территория хариданӣ бошад метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. лайкотона дареқ надорад. чӣ хонае ки дар кора дӯстони дар комментари нависед. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бародарони азиз ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшии навбати мо бародарони азиз қарор дорад дар ноҳияи 5 дар деҳаи мирзоянс қарор дорад. 8 сотиқ замин дар хона кардагия, якта калидорам дорад бародарони азиз. об светш дар инҷа ҳастай. об як 200 метр устуда ҳастай. ҳаммомам дар дурмуш кардагиян. хонаро фақат як чизаш мондагия, як шикатури дигар мекунем, медарои зиндагӣ мекунем. хай ҷош мешавад барои зиндагӣ кардан.
фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. Яъне нигоҳ кунед чӣ қадar арзон аст. бо ҳамирам бо арзон мекунем гуфтага срочно фурӯхта мешавад. 8 сотих замин дар хона, як калидор. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои тоҷикистоншон ҳаста, кадом метавонед агар харидор бошед метавонед дигар маълумоти пураша занг зада гиред дӯстони азиз. беҳади баъд арзон ва бо арзонам мекунем гуфтага марҳамат. панҷум хонаи фурӯшии навбатӣ. панҷум хонаи фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Пистамазор, яъне ки повороти Мачитон. Намехел маълумот 6 сотих замина 4 дар хона кардагай, мансаршам рехтага 2 метажша, яъне ки 3 метажам мешавад ки проектш ҳаста, метавонед ки дар онҷам ремонт карда зиндаги кунед. лестницаи мансар рехтага дӯстони 2 метажам, обсветш ҳаста, ошхона, ҳаммом, дар дурӯшай подвалам дорад. забор гирди хона маҳкамай, як 37 дега дарахтҳои мевадиҳандаам шинондагия, яъне ки хона бо маҳсулоти баланд, яъне ки бардоштага бо маҳсулоти сифати баланд, фақат монтаж кардагия, ҳама штукатур кардагия, як ранг мекунед, дар теза зиндагӣ мекунед. фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ, бо арзонам мешавад ва варианти алишиам дорад. бо ягон квартираи духонага бошад гуфтага аз шаҳри Душанбе алиш мекунем ё болоиш масъулият мекунем, ёки сум метиҳем, ёки шумо метиҳед. дӯстони азиз, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо, дар поёни видео рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон имо ватсап дорад, метавонед дигар маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик дар Советский, дар деҳаи Танобчӣ. 8 сотих замина, 3 дар хона, баня дар дарунш ҳаста, як калидори дига дорад, ду камаз, сангам ҳаста, бо қумам ҳаста, ҷош ҷои нағзай, обсветш ҳаста, ҳамсоё зиндаги кардесиян, яъне ки ҳуҷҷатҳошам 100%, 8 сотих заминай. фурӯхта мешавад бо нархи арзони хоки сиёҳ дӯстони азиз 27000 сомонӣ. бо ҳамирам арзон мекунем гуфтага срочна сум дар корай. рақамҳои Россияшон ҳаста ва рақамҳои Тоҷикистоншон имо ватсап доранд, кадомитон ай ҳамин территория агар хариданӣ бошад бо арзонам мекунем гуфтага. ҳуҷҷатҳош 100% худмон, яъне ки оформил карда дар дастшон метиҳем гуфтага, баъд сумша тиян гуфтаган. рақамҳошро дар поёни видео дӯстони азиз метавонед дигар маълумотша гиред. мегзарем бардорум ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар деҳаи Шағолобод. ҳамин маълумот дар 3.5 сотих замин, қариб 4 сотиқа 7 дар хона ҳаста дӯстони азиз. обсветш ҳаста, ошхона, ҳуҷҷатхона, калидор, балкон, ошхона, ҳаммом, ҳуҷҷатхонаи дарунӣ ва берунӣ дорад ва оғӯли дехтажа дорад дӯстони азиз. хонаҳои берунӣ временкаш ҳаста, зиндаги кардан мешавад дар поён, ва хонаҳое ки детажа ҳаста бо 3-4 комнатага дар боло ҳаста, яъне ки хонаҳо бо проекти замонавӣ кардагӣ ҳаста, бо ғишти пухтаву васти меморокати бардошта, гирдиш маҳкамай, дарахтҳои мевадиҳандаам дорад, ҳуҷҷатҳошам 100% ҳаста. фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад, муомилаи хон дорад. рақамҳошро дар поёни видео имо ҳам дорад, кадом метавонед агар харидор бошед метавонед занг зад дигар маълумотша гиред. хона арзоне, ҳам ҷошам ҷои нағзай, ҳамсои зиндагӣ, обсветшам пастен ҳаста дӯстони азиз. марҳамат, маълумоти бештарша занг зада хатон гиред. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ноҳияи Уртабуз. бардорни азиз, 6 сотих замини холия, ҳуҷҷатош 100% барои хона кардан мешавад гуфтага. дар инҷа ҳамсоё зиндагӣ кардаистанд, обсветш ҳаста, хай дигар маълумотша хатон мегиред дӯстони азиз. 6 сотих замин фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. бо кадоми харидори аниқай гуфтага, бо арзонам мекунем гуфтага соҳибшон. рақамҳошон дар поёни видео, кадом метавонед агар харидор бошед занг мезанед, дигар маълумотша мегирем. бардорни азиз, мо бошад навора давом медиҳем. ай шумо хоҳиш мекунем бардорни азиз лайкотона даряк надорем, чӣ хоҳиш ки доред дар комментар нависед, мо дар видеои оянда хонаҳои гуфтагитона иҷро мекунем. мегзарем бардорни азиз ба нӯҳум квартираи фурӯшӣ. нӯҳум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз ятага аз шаҳри Душанбе дар Сино қарор дорад, яъне ки дар Гарадог, яъне пеши бозири Гипразем. бо чизи чораш фурӯхта мешавад. духонага квартира ҳаст, дар 13 ошона қарор дорад, 78 квадрати метра, яъне ки метавонед ки сетагам кунем гуфтагаи соҳибаш. обсветш ҳаста, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, ремонт хай дорад, ремонти барои зиндагӣ кардан мешавад, ё ремонти миёнае. ду тага балкон дорад, гуфтага балконш 10 метра, тагаш 3 метра. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҳаста гуфта, ҳуҷҷатошам 100% бе ягон камбудия. фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ. бо кадоми харидори аниқай гуфтага наличи бо арзон мекунем, муомила мекунем гуфтага срочнай.
рақамҳошон дар поёни видеои бардори азиз агар кадомитон агар харидор бошед ҳамин территория метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бошад. навора давом медиҳем бардори азиз. ногуфта намонад ки дӯстон агар шумо хел хона доред квартира замин мошин дар номерои ватсап дар номерои имо роӣ кунед. мо инам ки дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. даҳум замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар райони Ҷаболасуров, аниқтараш дар қишлоқи Тиллоӣ гуфтагиай. 6 сотиқ замини холия бо дарахтони мевадиҳанда, яъне ки иҷа замини хича, яъне ки нимуш хонаи хича ҳамин замини хонаша як иқаша мефурӯшем гуфтагиай. 5-6 сотиқша мефурӯшем гуфтагиай соҳибшон. ҳуҷҷатҳош 100% ҷош ҷои нағзай, тарафҳош маҳкамай, яъне ки чихел гум об светшам ҳастай гуфтагиай соҳибаш ҷош ҷои беҳтаринай ва пешаш маршруткаи 7 мегузара гуфтагиай, яъне ки районда қарибай. фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ. дӯстони азиз, кадоме ки харидори аниқай, рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшии навбатӣ мо бардори азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қоғонтепа дар айни 52 дар район шаҳр дӯстони азиз Сентрдай. духонага квартира ҳаст дар 6 ошхона қарор дорад. 45 квадрати метрай, об светша ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, ошхонаи аделиам дорад, яъне ки ремонти беҳтарин кардагиан хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин кардагиан. стиральни машина, кондитсионер, термис, оби гарм ва маҳсулотҳои сифати баланкати ремонт кардагиан. абоёи замонавӣ ай заказкати овардагӣ мегӯяд. фурӯхта мешавад бо нархи 265000 сомонӣ. бо арзонам мекунем гуфтагиай, муомила мекунем. рақамҳошон дар поёни видео дӯстони азиз, кадомитон агар пурсидабед аз шаҳри Қоғонтепа на варианти хуб ремонти беҳтарин дорад, арзон қадар метавонед харед. рақамҳошон дар поёни видео занг занем бошад, навора давом медиҳем. мегзарем бародарон ба 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар шелкабинат. ҳамин хеле маълумот оби тоза. як хонага квартира ҳаст дар 3 ошхона қарор дорад. 50 квадрати метрай, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, балкон, ремонти миёна дорофтага бо нархи арзон фурӯхта мешавад. доми кирпичнай, яъне ки дигар маълумот чахай дӯстони азиз худтон мегирен. дар қарибиш масҷид, магазин, мағоза, духтурхона ҳамаш ҳаст гуфтагиай. беҳади баъд арзон мекунем гуфтагиай соҳибаш. фурӯхта мешавад бо нархи 175000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад гуфтагиай, яъне ки дар ҳамин номерошонам имо ватсап доранд. кадомитон харидори аниқе гуфтагиай занг занед ки бина квартираи пеш бинем бо савдо мекунем гуфтагиай. кадоме ки намехӯрад беҳуда занг назанам гуфтагиай хоҳиш кардагиан. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо бардорам. кадомитон харида бошед метавонед дигар маълумотша гирен. ин буд 12 квартираи фурӯшӣ мо. то видеои оянда халони нигаҳбони ҳамаи шумо бардорам.